мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол байни бонувони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо инчунин дастаҳои касбии шаҳру навоиҳои ҷумҳурӣ ба анҷом расид. Ин мусобиқа рӯзи 5 феврал оғоз гардида буд. Бозиҳо барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дар толори мактаби маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин доир гардид. Барои муайян намудани барандаи ҷом дар миёни дастаҳои ғайрикасбӣ тимҳои волейболи занонаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат намуданд. ҳарчанд ин ду даста дар миёни волейболбозони ғайрикасбӣ ҳунарнамоӣ карданд, бо вуҷуди он бозии бисёр ҳам хубу диданӣ ва зебо сурат гирифт. дастаи волейболи вазорати корҳои дохилӣ ки дар соли гузашта чемпион шуда буд, имсол дар финал аз рақибаш мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мағлуб шуда зинаи дуюмро ишғол кард. сараввал мехостам ба муҳтарам раиси шаҳр изҳори миннатдории худро барои баргузор намудани чорабинӣ ва фароҳам овардани шароитҳо барои машқу тамринҳо баён намоям. дастаи мо ки имрӯз ғолиби озмун гардидак, хело ҳам хурсанд ҳастем ва дар ин бозӣ дастаи мо ба як тайёрии нағз омода буд. ҳамин буд ки имрӯз мо соҳиби сазовори ҷоми раиси шаҳр гардидем. дар миёни дастаҳои волейболи касбӣ ду рақиби азалӣ ва иштирокчии рақобати ниҳоӣ аксар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ байни бонувон дастаҳои Душанбе ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои дарёфти мақоми аввали мусобиқа байни ҳам мубориза бурданд. бояд гуфт ки дастаҳои волейболи занонаи Бадахшон ва шаҳри Душанбе рақибони азалӣ маҳсуб мешаванд ва дар тамоми мусобиқаҳо довталаб барои касби мақомҳои аввал ба ҳисоб мераванд. ҳамин буд ки дар ин мусобиқа низ рақобат аз ибтидо то ба анҷом баробар ҷараён гирифт. дар ниҳоят хубони волейболбози пойтахт дар маҷмӯъ бо ҳисоби 3-1 ғалаба намуданд. мавриди зикр аст ки барои дастаҳои иштирокчии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе ки масъулияти баргузории мусобиқаро ба уҳда гирифта буд, шароити созгор барои бозӣ ва тамрини дастаҳо фароҳам сохта буд ва барои бонувони варзишдӯсти кишвар давоми 2 ҳафта иди ҳақиқии волейболро ташкил намуд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим байни кормандон ва бонувони вазорати идора, ташкилотҳо ва муассисаҳое ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд, инчунин дӯстӣ, рафоқатӣ ва ҷалби бонувон ба машқҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва дарёфт намудани беҳтарин бонувон барои дастаҳои якчини шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва ҷумҳурӣ мебошад. дар маросими пӯшидашавии мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол миёни бонувон, муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар Раҳим, намояндагони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш ва роҳбарияти раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии пойтахт иштирок намуданд. нахуст барои иштироки фаъолонаашон ба як қатор дастаҳои фаъоли вазорату идора ва корхонаҳо сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тақдим шуд. баъдан дастаи волейболе ки дар чаҳоргонаи беҳтаринҳо ҷой ёфтанд бо ифтихорнома ва маблағи пулии 4000 сомонӣ қадрдонӣ гардиданд. дар байни дастаҳои ғайрикасбии мақоми сеюмро тими волейболи бонувони раисати тандурустии шаҳри Душанбе ишғол намуд. дастаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад зинаи дуюмро аз они худ сохт. волейболбоз духтарони шаҳри Душанбе барандаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2022 байни дастаҳои ғайрикасбӣ шуданд. мо ба унвони дастаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли 5 аст ки дар мусобиқаҳои мазкур иштирок мекунем ва хушбахтарин имсол дар соли 2022 соҳиби ҷоми раиси шаҳри Душанбе шудем, ҷои аввалро ишғол намудем ва хело аз бурди худ хурсанд ҳастем ва ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе миннатдории худро мерасонем. ҳамин тавр дар миёни дастаҳои касбӣ бошад медалҳои биринҷии мусобиқоти мазкурро дастаи вилояти Соғд моли худ гардонид. зинаи дуюмро дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейболро имсол волейболбоз бонувони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба даст оварданд.
یادوار میشیم که برای دسته‌هایی که زینه چهارم را اشغال کردند مبلغ 4000 سومونی تقدیم شد. برندگان نشانی برنجی جام رئیس شهر دوشنبه با مبلغ 9000 سومونی قدردانی گردیدند. دسته‌هایی که مقام دوم را از آن خود کردند با مبلغ 12800 سومونی سرفراز گردانیده شدند. دسته‌های هوسکار و حرفه‌ای در برابر مدال و افتخارنامه و جام همزمان با تحفه پولی در حجم 14500 سومونی از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه قدردانی کرده شدند.